Салом алейкум дамо подписчикои канали Абдулло ТЖ. Боше бародарое ки канали моро дастгирӣ мекунем. Мақсад дастгирии шумое ки канали мо пешравӣ кардестем ва ҳар рӯза мо қариб видео партофтестем. Ва бародаронум ирӯз пеша ид як рӯз пеша идай 90% канали мо қариб айма калонан аҳамият мода мебурона. Мақсад ки ама одамои калонан барои ҳамо шумо бояд мада идхарчӣ бите ки ба ҷои идхарчӣ лайкаш дорем. Боше бародаронум ва чӣ хеле ки медонед дар канал нашод билетҳо мешавад, нархи навои билет, рейсҳо ва в общем парер аэропорти Домодед ва одам роӣ кардем через Қирғизия ки вая уже билет доштан ва намехостанд ки билетҳошон вазорат надошт, намехостанд ки билетҳошон бисӯза ва ҳамон шав парвоз кардан ва видеоша монда будем. Бисёр одамо дида буданд ва комментариёдам савол додем ки ҳаваё рафтан, расидан, чӣ хеле шидан. Барои ҳамон бародаронум в общем рафтан, расидан, мо дар видео кардан партофтан ки ина мо дар аэропорти Қирғизия расидагем 100% бе ягон проблема. Аэропорта фуромадан паспортошона гирифтанд ва отдельно худаш одамои ҳамон давлати Қирғизия отдельно барои тоҷикоро автобус заказ кардан ва далши бояд ки то граница Узбекистона мебурдан ва в течение як рӯз то ини рӯза бигем мо дар видео накардам. Дина мо видео партофтем нашуд ҳичи гав назадем барои ки баъдан дига телефон накардам. мо камтар ташвиш шидем. ва бародаронум ҳамин саҳари видео партофтан ки мақсад соқ саломат рафтиян, расидян дар Қирғизия ба граница Узбекистона даромадиян ва телефон кардан ки ҳозир дар хонаҳо монем ва охири видео дар видеое ки сиёмка кардагиам мемонумтон. Мақсад одамое ки билет харидагаанд через Қирғизия метавонанд раванд барое ки мега ягон проблема, ягон вазъият нотинҷӣ, ягон чӣ набуд, 100% бе ягон проблема рафтем, расидем. Меган хай бародарон, ман шуморо намегум ки через Қирғизистон билет бихарем, просто барои одамое ки билет дорану билетошона вазорат карда наметавонанд ва баъдан нархи навои билета мепурсен. Барои то ида бигем ами нарху 27 700 29 200 дастрошни да то 30 31 ва одамое ки мақсад то 20 гирифтестиан ай 25 500 то 27 700 ёфтестиан ва баъдан баъди 20 ки то 23 600 буд ҳозираш да ами нархои 24 то даже 30 31 29 ами числода бародаронум ҳамиро занг задем пурсидем 24 500 гуфтам ва бародаронум нарх бозӣ мекунад, поён мефурӯяд, боло мефурӯяд. як бародара гуфтем нарх 26 500 то ба аэропорта омад ки бигем билет қиматтар шид ва моро занг зад ки мардум ахмақе ҳастем ки мақсад мо расчоти иқара гирифтем омадем билет қиматтар. Бародарон нашудиш мо ҳеҷ чӣ гуфта наметавонем, соат ба соат шояд қимат шава, шояд арзон шава. ва нашод Узбекистон билетҳо чӣ хеле ки видеои динагира тамошо карде одамое ки билет харидестиан айжуковс ки билетҳои Узбекистона сар додагиян ки графикаша мада роӣ кардам вообще нархҳои арзон ва бисёр гуфтиам гапо подписчикон билет харидан ва бо обратно дар ватсапам занг задан ки мақсад ки ҳамин билетҳо ростан. Бале ростан бародаронум, ҳамин рейсҳоро мондагиян ки айжуковс ки мақсад арзонтар, хеле арзонтар дар фурӯш мондагиян ва шумо метавонед ки билетотон дар территориятон авиакасса боша харидорӣ кунед ё ки аэропорт дар наздик боша аэропорт бихаред, электрониам бихаред, мешава вақти регистратсия дар шумо билет намепурсанд. ва баъдан ҳозираш гап хабари нав моҳи июн дар фурӯш баромадагӣ нест. якум да ҳастаи рейс билетша ҳозир фурӯхта намешавад барое ки иҷозат додагӣ нестанд. агар ки рейсҳои моҳи июн дар фурӯш шава ҳатман шуморо хабардор мекунем ки Somon Air медонед рейси прямой сар метавад ва рейси чартери ки рейси прямои шаҳрноҳа ки сар метавад 13-14 та ва чартериш 22-23 то 30 та ҳамин нархҳо сар метаванд. моро ҳамжда дорем ва шояд баъди ид рейсҳои дига ягон рейсҳои дига дабавид кунанд. агар дабавид кунанд мақсад бо арзонтар мешавад. ҳатман шуморо хабардор мекунем иншааллоҳ. ай шумо мо да чӣ дар корай подписатсия, лайки, мақсад мо ҳам мебинем дастгирии шуморо ва қариб ҳар рӯза видео мекунем. ва як бародари дигам ҳақорат карда буд ки мақсад бародарҷонум дар канали ма 12% занаку хоҳаро модаро тамошо мекунам видеора, накне илтимос бародаронум боше.
عبدالله جان سلام علیکم برادر. نمو ناف اومدیم قرقیزستان گرانیسه وای ایرپورت آش. اینجا بچه ها جمع کردیم خودشون وای میکنن پاسپورت ها گرفتن. این اجرا اتوبوس اومدین اتوبوس اومد خودشون سپرواژدارش خاطر میگیرن راست میبرن کارشی. انشالله همش بخیر از با نصیب خدا خواه میبرن گرانیسه. باید ویدیو دیگه میکنم روی میکنم. عبدالله السلام علیکم اکا عبدالله. اینا برادر جان ما уже گرانیسه ازبکستان در آمدیم. الله را شکر همه تینجی یگان پرابلم نیست. میتونم بچه ها بیایم.